ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки пеш ай тамошо кардан як так лайк монин, баъд комментариётона дар комментариҳо фикротона бинависед ки шумо чӣ мехоҳед тамошо кардан, мо мувофиқи хоҳиши шумо навборо гирем. ман ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам, ҳамаашро ҷавоб мегардонам. барои ҳамаи шумо марҳамат тамошо кунед. мо омадем бозори Корбон сеюм дарвоза. вақте ки омадем намиҷада надидестед дар нами тараф сеюм дарвоза омадем, пешда як газвадай, ҳанам пеши газвадада ҷои арзонтарини ҳами чиё ҳастай. ай 5 сомона сар мешавад. ҳамиҷа ай 5 сомона сар мешавад. чизои читор то намеоз 5 сомонае чанд расветка дора? не борои Турсия фирмаи Туанае 45 сомон. инаи марҳамат бибинед, инаёш бо 65 сомон. не пахтаи тоза ҳастай. ина мадан пола иҷада фирмаи инамира якки мега намира 65 сомон. вақте бисёртар мегирем бо шумода нархи аптои метани нархи дона рози гап зистай мадан пола зури шумо барои чи аҷа сиёмка кардам ки иҷада ҳами фирмаи тоза ҳами занак худаш меёра худаш бора реализоват мекуна. шумо метавонед ки арзон карда бо бигиред. инаё шифон полбахт румол, шифон полбахт румол инаё 55 сомон, 50 сомон. ҳами хел савдо мекунанд. инаё пахтагиам просто намиҷа сар меша пахтагиш то 55 сомон, 50 сомон районем хел. инаё дубайский жатка шарфо 50 сомон. дубайский жатка ами то охирша намиҷ ходи нишон додестай 50 сомон. номиш жатка. ана ё пахтаги 65 сомон. ана тигровко 55 сомон. ё шарфам 55 сомон, 50 сомон. инамирият 50 сомон, 45 сомон. ина 20 сомон ҳам дора, 25 сомон ҳам дора. ана ё 120 сомон донашай. агар оптовой бигирем бо арзон мешавад. расветкош бисёранд. чанд хариб бихоҳӣ расветка дора. кадом букуси хариб хоҳӣ? инаёш 55 сум, 50 сум. анам хел риядо намё 50 суми, 55 суми. инаё 65 сомон турки. ҳами аксарияташ туркиян. ё шифон жатка материалаш. инаёш пахтагия, нишон додиса инаёш пахтагия. инаё 50 сомон, 55, 65. на боло на 65 сума румоло ҳастанд. инаи 50 сомона ҳам дора, 65 сума ҳам дора румолош. ина тигро 60 сомон, 65 сомон. инаёш 50 сомон, инаёш 80 сомон. ҳамаи ҳами нархош ҳархела. ина ҷо 90 сомона ҳам дора бо то инамиҷада 80 сомонаи бо 90 сомонаҳай. ҳами дурунда ҳар хела нархо дора. ина 130 сомон бори фирмаш кашкай дубайская. инаё дубайский дохил мешаванд 130 сомон. ина 130 сомон. инамё бологиё ки шумо мебинед дубайский борай
Кашкай, фирмаи Кашкай 130 сомон. Инамиёам 120, 130, 150. Инамиё 120 сомон бо 150. ҳаст 150 сомон ҳами даранда ҳастае. Дона 120 сомон. Дона 130 савдо мекунед, 130 сомон да метиҳанд. барои бора худаш меёрам. шумо саросима нашед вақте савдо карданда савдо кардед. Инаё 120 сомон донаш. ина вишивка дорад. айна иҷа сар мешавад то охира 150. айна биё дидесен 150 сомон дона, нархи донае. вақте шумо меред савдо кунед боз арзон мекунанд. любой кас агар бисёртар бигирӣ арзон мекунанд. хай вақте ки як дона мегирӣ ина 120 сом мирамрни. ина биём ҳастанд 100 сом 120 сомон. ина комбархои дубая 130 сомон комбархои дубайст ки ина ёсш ҳастанд бо қиматанд. ина 150 сомонӣ. ина 150 сомони сафедо. инами сафедо ҳамаш 150. анаи тараф ёра гуфтагӣ будем нархушона. анамиҷода ҳозир монда. инаё 90 сомонӣ донаш. инаё шарфаш аст, румолшам ҳаста. инаё 100 сомонӣ. инаё 60 сомон. и 100 сомон. арганза материалш арганзае. 60 сомон меёвад бо 120 сомон. анаё 80 сом сияҳо. инаё 100 сомон. анаё 70 сомон. айнамҷа то ахира мерем 80, 90, 70 ҳам архила. яке аксари наи зурош 90 сомон донаш. бо ҳаст агар савдо кунед ё арзон метиҳанд. инаи болода ассортиментҳои ҳамиёҳанд. аями 40 сома сар мешавад то 150 сомона. хубиш ҳамея ки бора худаш ки меёрад шумо савдо кунед арзон карда мегиред. инаҷа инамиё 55 сомон. инаё поён инаё 30 сомон. анаё 20 сомон 25 сомон. инаё 60 сомони бологиё 60 сомон. ина ина 80. анаё 130 сомон дона. инаё бо 60 сомона дора. ина боро бо поён 60 сомона дора. ё ҳамаш борои дубайст ки турецкиянд. бароям қимат ина 90 сомона. то ахира 90 сом бо ки савдо кунед шумода арзон метаванд. 80 метавонед ки бигиред. агар 5 дона бигирӣ 80 шумода метаванд бо арзон мекунанд. инаё 80 сомон. инаё бори дубаянд 80 сомон. дидест намиҷа ҳастай бо арзонош не ки 80 сомош нағзан. тигрои зард. инаё сияҳ қатъи нами кабуто. навад сомон ҳам дора, 70 сомон ҳам дора, 80 сомон ҳам дора. инаи румоло ҳай румоло. турецкий, дубайский, турецкий. 50 сума дора, 60 сума дора, 70 сума, 80 сума. павкуси худтон мегиред. ира ҳар якира рақамуша дига нархуша даёдат гирифтаам наметонӣ.
не ки ҳамин хела приблизительно общий гап мезанад савдогар ки ай 50 сомон сар мешавад то 80 сомонара. Не турецкий помбал. Ина турецкий помбал 90 сомон. Румолан ё ай 60 сомон то 90 сомона сар мешавад. ина ҷое ки оптое ки ҳастай шумо метавонед ки 10 дона 5 дона бихаред нархи оптое метаиҷада. Дигар ҷода наметавад. ҳамин занак бисёр занаки хуб ки метавад. яке омадем беҳад арзон шумо бо гирифтан метавонед. ҳамин ай савдои худтон зависид мекунад ки чӣ хел қатиш савдо мекунед. адресша медурем тарафи дарвозаи панҷарака қати медурем тарафи дасти чап медурем ам пешда якта чиай сразу меёбенаш газвадай меёбенаш сразу чорум рияд якум точка ҳамаи ҳамин чизо дар ҳамин ҳастанд. хай касе ки мехоҳад доставка мо доставка дорем. марҳамат мо доставка мекунем. Россия доставка дорем. ҷое ки хоҳем доставка ҳаст. боқӣ сарбаланд бошед дӯстони азиз то видеоҳои оянда мо касе ки подписатсия кардаги нест подписатсия кунад баъд лайка фаромӯш накунед. чӣ гапи чӣ чизе мехоҳед шумо дар комментария бинависед. ман комментарияи шуморо ба назар мегирам. боқӣ сарбаланд бошед дӯстони азиз.